мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷиу-ҷитсу дар толори гӯштини шаҳри Душанбе баргузор гардид. Ёдовар мешавем, ки ин чорумин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта буда бо дастгирии Федератсияи Осиёӣ дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ташкил гардид. Мусобиқа байни кӯдакон, наврасону ҷавонон ва бузургсолон гузаронда шуд. Сабқати мазкур ба ғолибон имкон медод, то соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ ҷиҳати ширкат дар мусобиқаи ҷаҳонии соли ҷорӣ гарданд. Ба сабқати мазкур ба ҷуз варзишгарони ватанӣ инчунин як дастаи аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Эрон низ даъват гардид. дар ин турнир зиёда аз 100 та варзишгарон аз ҷумла аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Эрон ва инчунин дигар кишварҳо ва варзишгарони шаҳри Душанбе ва инчунин варзишгарони тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда истоданд. Дар ин турнир байналмилалӣ барои боз ҳам мустаҳкам намудани таҷрибаи варзишгарон ва инчунин барои дохил намудан ба дастаи мунтахаб ҷумҳурии Тоҷикистон ба намуди риштаи варзиши ҷиу-ҷитсу дуоӣ гарда истодааст ва дар ин ҷо варзишгаро аз ҳар давлатҳо дар ҳар як вазну синну сол иштирок намуда истодаанд. дар сабқати байналмилалӣ ҳар як варзишгар саъй мекард то бо истифода аз усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу имтиёзҳои лозимаро соҳиб гардаду ба ин васила узви дастаи мунтахаб шавад. зеро танҳо бо ин роҳ метавон дар мусобиқаи байналмилалӣ ва осиёӣ ва ҷаҳонӣ иштирок намуд. Мусобиқаи навбатии байналмилалӣ ба яке аз дастпарвари муваффақи Федератсия Мансур Сабуров низ омад кард. Дар мусобиқаи мазкур рақибонаш бештар аз ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон буданд. Новбаста ба ин Мансур ҳарифонро яке паси дигар бо усулҳои ладдиҳӣ рӯ ба таслим овард. дар ду вазн сазовори ҷои аввал гаштам, дар вазнҳои 42 кило ва дар вазнҳои 46 кило. дар ҳар дуи вазнҳоям ҳарифони ман аз давлати Тоҷикистону Ӯзбекистон буданд ва ман ҳамаи ҳарифонамро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Соли 2022 дар Амирати Муттаҳидаи Араб шаҳри Абу-Даби чемпионати ҷаҳонӣ оид ба ҷиу-ҷитсу мегардад ва ман мехоҳам дар ин чемпионат сазовори ҷои аввал гардам. аз муборизаи ҷолибу шадиди иштирокчиён маълум гардид, ки намуди ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон сол ба сол рушду номои тоза мегирад ва тадриҷан сафи ихлосмандонаш ҳам зиёд мегардад. Масалан, дар мусобиқаи мазкур дастаҳо аз вилояти Хатлон, Суғд ва шаҳру Навоҳӣ то бе марказ иштирок доштанд. Илова бар ин, ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар мегардад. Соли гузашта барои аввалин бор ҷиу-ҷитсу ба барномаи бозиҳои тобистонаи Осиёӣ шомил шуд ва аз Тоҷикистон ҳам ҳуқуқи ҳунарнамоӣ карданро пайдо намуданд. Мусобиқаи байналмилалӣ ба Юсуф Давлатов низ омад кард. ман дар ин мусобиқаи AGP оид ба ҷиу-ҷитсу иштирок намудам. ман ҳамагӣ ду ҳариф доштам, яктояш аз Ӯзбекистон буд ва яктояш аз Тоҷикистон. ман ҳарди онҳоро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал шудам. ман ҳамагӣ тӯли 9 сол аст ки дар ин риштаи варзиш машқу тамрин мекунам ва ман боз мехоҳам ки дар оянда хуб машқу тамрин намуда боз ба дигар давлатҳо рафта боз сазовори ҷои аввал кардам. қувваозмоӣ яке аз дастпарвари фаъоли Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ Ибодулло Ибодов низ ҷолиб гузашт. Номбурда аллакай дар 13-солагӣ дар таърихи Федератсияи мазкур саҳифаи навро кушодааст. Албатта ин бо муваффақият ҳунарнамоӣ карданаш дар чемпионати ҷаҳони кишвари Амирати Муттаҳидаи Араб мебошад, ки дар байни 100 давлат унвони чемпиони ҷаҳонро касб кард. Ибодулло баъди сабқати ҷаҳонӣ боз дар мусобиқаҳои мухталифи кишвар аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Душанбе беҳтарин шуд. Вай дар мусобиқаи навбатӣ низ хуб ҳунарнамоӣ кард. Ёдовар мешавем, ки Ибодулло Ибодов соли 2018 бо мукофотпулии ҷоизаҳои президентӣ қадрдонӣ шудааст. дар камарбанди норинҷӣ баромад кардааст. Сазовори ҷои сеюм гаштам байни калонсолон. ман мехоҳам дар соли 2022 дар чемпионати
осиё ки дар давлати хитой баргузор мегардад ман мехоҳам ки дар он ҷо сазовори ҷои аввал гардам. дар мусобиқаи мазкур даста аз шаҳри душанбе нисбат ба дигар тимҳо хуб иштирок намуд. гуфта намонад ки базаи асосии мактаби ҷиу-ҷитсу дар шаҳри душанбе қарор дорад ва ба кӯдакону наврасону ва ҷавонон ин намуди варзишро мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов меомӯзонад. дар як сол аллакай дута турнир байналмилалӣ ба нақша монданд, чунки дастпаравони федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам хеле таҷрибаи мукаммал доранд ва гузарондани чунин чорабиниҳоро аз уҳдаи онҳо мебароянд, чунки ба таври онлайн аст, уҳдаи онҳо ба таври онлайн ва инчунин довароне ки ҷавон дорад, доварони онҳо ҳамаш доварони таҷрибадор ҳастанд ва аз ин корҳо ки уҳдадориҳо баромада метавонанд ва онҳо ба мо боз ду турнир байналмилалӣ иҷоза доданд ва як турнири байналмилалии шаҳри Душанбе ва як турнири National Pro мегӯянд ки Тоҷикистон, турнири байналмилалии Тоҷикистон иҷоза дошт ва дигар турнир дар моҳи октябр ба нақша гирифта шудааст. имрӯзҳо варзиш дар ҷаҳон ба мисли илму техника пешрафт дорад. барои ташкил намудани федератсияи ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон мураббии ҷавон Алиҷон Давлатов дар шаҳри Москав дар назди мутахассисон имтиҳон супорид ва собит сохт ки барои масъулияти роҳбарии федератсияро бардошт гирифтан омода аст. барои дуруст ба роҳ мондани сабку усулҳои ҷиу-ҷитсу якчанд мураббиёни федератсия бо дастгирии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар такмилӣ ихтисос карданд. бояд гуфт ки ҷиу-ҷитсу сарчашмаи пайдоиш якарбаҳо мебошад. рақобат аз рӯи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ дар рӯи гилем гузашта варзишгарон имкони истифода бурдани усулҳои маъмули гӯштинро доранд. ҳар як варзишгар ки ҷои аввалро мегирад 600 хол дода мешавад. ҳатто холи хеле дараҷаи баланд дорад, чунки онҳо метавонанд ки дар арсаи чемпионати байналмилалӣ ва чемпионатҳои ҷаҳонии Абу-Даби ва Гранд-Слам дигар метавонанд ки бо холҳои зиёде рохат бигиранд ва сарбаландона иштирок намоянд. аслан ба мусобиқа ашхосе ҳунарнамоӣ карданд ки борҳо дар корномаи варзишиашон ба гирифтани медал даст ёфтанд. ин нави варзиши бразилиягӣ бештар ба гӯштин шабоҳат дорад ва наврасон амалу ҳаракатҳо ва усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсуро дар ҳолати заминӣ истифода мебаранд. ин намуди варзиш дар Тоҷикистон дар замони соҳиб истиқлолӣ ташкил ёфт, вале дар ҷаҳон зиёда аз 150 давлат эътироф карданд. аз ин роҳ ҳамасола мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта баргузор мешавад ки намояндаҳои Тоҷикистон пайваста ширкат меварзанд. вазни ман 24 кило, ҳарифи ман аз Россия буд, ман онро мағлуб карда ҷои аввал гаштам. ман 5 сол шуд ки машқ мекунам. чуноне ки қаблан зикр кардем, ба чемпионати ҷаҳон на танҳо варзишгарон аз шаҳри Душанбе, балки аз вилояти Суғ низ сафарбар карда мешаванд. аслан ҷиу-ҷитсу бештар дар шаҳри Хуҷанд ривоҷ ёфтааст. илова бар ин дар минтақаи мазкур мусобиқаҳои мухталиф ҳамасола ташкил мегардад. солҳои гузашта ҳам дар чемпионати ҷаҳон иштироки дастпарварони шаҳри мазкур шоистаи таҳсин буд. соли шашум аст ки бо ҳамин намуди варзиши машқи тамрин мекунам ва дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои аввал гаштаам. дар ҳамин мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. рафиқи ман аз Ӯзбекистон буд, ӯро бо лат додани даст ғолиб омадам. дар мусобиқаи байналмилалӣ даста аз ноҳияи рӯдакӣ низ ширкат варзид. инчунин бо ибтикори федератсияи миллии ҷиу-ҷитсу дар ноҳия мусобиқаҳо низ ташкилу роҳандозӣ гардидааст. ташкил ва баргузории мусобиқа дар ноҳияи рӯдакӣ ҳам бесабаб нест, чаро ки дар ноҳияи мазкур маҳфили ҷиу-ҷитсу мавҷуд буда даҳҳо кӯдакону наврасон аз пайи омӯзиши ин нави варзиш мебошанд. илова бар ин дастпарварони ноҳия
қувваашонро борҳо дар мусобиқаҳои мухталиф муваффақона санҷиданд ва яке аз мақсадҳои чорабинӣ ҳам тарғибу ташвиқи ҷиу-ҷитсу буд. Яке аз мураббиёне ки дар ноҳияи рӯдакӣ қоидаи ҷиу-ҷитсуро ба наврасон меомӯзонад Беҳрӯз Талабов мебошад. Ба мураббии ҷавон Беҳрӯз Талабов сабқати ҷаҳонии соли 2019 комёбиро ба бор овард, зеро як шогирдаш дар мусобиқаи ҷаҳонӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузошт. Ба гуфти Беҳрӯз, ин натиҷа боис шуд то дар ноҳияи рӯдакӣ сафи пайравони ҷиу-ҷитсу аз ҳисоби кӯдакону наврасон бештар гардад. дар мусобиқаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон низ ширкат варзид. Ёдовар мешавем, ки намояндаҳо аз кишвари мазкур дар солҳои гузашта ҳам иштирок намуданд. Ин намуди гӯштини бразилӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон нав таъсис аст. Новбаста ба ин, варзишгарони ӯзбек низ ҳуқуқи ширкат дар сабқати ҷаҳониро пайдо карданд. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ Ӯзбекистон ташриф кардагӣ спортсменҳо аз вазни 23 то 94 иштирок кардаштем. мо ин мусобиқа ба тайёргарӣ хуб кати омадагӣ бачаҳо натиҷаҳои хуба нишон додаштем. Насиб бошад 6 медалҳо кати Ӯзбекистона байроғаша баланд бардошта мерем. ин мусобиқа хуб ташкил кардагӣ ин ҷиу-ҷитсу дар Тоҷикистон нағз ривоҷ кардагӣ. Ӯзбекистон баям ин спорт нағз ривоҷ кардашааст. Насиб бошад бо келаси мусобиқаҳо ба ташриф мекунем, ташкилотчиҳо ба миннатдорӣ дорем. ҳамин таклиф кардагошон боис раҳмати бисёр. дар ин ҷо варзишгарони ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам хеле варзишгаронаш хеле варзишгоҳи пуртаҷриба овардагӣ ҳастанд ва инчунин аз ҷумҳурии Эрон ҳам бошад варзишгарони пуртаҷриба ҳастанд ва дар ин хӯозмоии эҷои про хеле хуб намоиш карда истоданд. Бо варзишгарони Тоҷикистон хӯозмоӣ карда истоданд ва дар ин ҷо мо дида истодем, ки аллакай таҷрибаи варзишгарон хеле беҳтар шуд дар сатҳи ҷиу-ҷитсу. ба ҷуз варзишгарони ӯзбек, инчунин дастаи якачини кишвари Эрон низ дар мусобиқаи байналмилалии фаъолона иштирок намуд. Тавре маълум шуд, гӯштини бразилӣ дар Эрон низ рушд ёфта, намояндагони он пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта қуввасанҷӣ мекунанд. дар сабқати мазкур бошад, мизбонро рақиби асли хеш пиндоштанд. الیاس نصیری آذر هستم، نماینده 85 کیلوگرم ایران جودیتسو آکادمی ایران. بار اوله که به تاجیکستان سفر میکنم تو مسابقات AGP. خیلی خوشحالم. هدف من تو این مسابقه هم تجربه بود، هم کسب مداله، همین که بتونم پرچم کشورم رو بالا نگه دارم و بتونم نماینده خوبی برای کشورم باشم و از فرهنگ مشترکمون بین ایران و تاجیکستان تو کشور خودم حتما بازگو کنم و اینکه بعد از این هم دوست دارم تا الان که اتفاقای خوبی تو این 2 روز برامون افتاده، بعد از این هم همین باشه. بخش‌های زیادی داریم که باز هم تجربه‌های دو کشور در این سمت نمایش بشه بالا برداریم و در این برای ورزشگران جمهوری ایران و ورزشگران ازبکستان و دیگر ورزشگران این یک تحصیل خوبی میرساند که آنها از ورزشگران ما که در اینجا زیاده چند ورزشگران چمپیون‌های جهان داریم، چمپیون‌های آسیایی داریم و چمپیون در سطح بین داریم، آنها خوازمایی میکنند و در راه با همدیگر تجربه‌های زیادی از خود میکنند. воқеан ба роҳ мондани навъҳои варзиш пеш аз ҳама бояд ба ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим мусоидат кард. ҳамзамон варзишгарон имкони ҳимоя кардани шарафи кишварро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва осиёвӣ ва ҷаҳонӣ пайдо намоянд. ёдовар мешавем, ки дастпарварони Федератсияи Миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ мусобиқаи расмии байналмилалӣ дар соли 2022 дар шаҳри Бухоро гузаронданд. дар натиҷа варзишкорони мо аз мусобиқаи байналмилалии шаҳри Бухоро дар низоми ги, ноги ва файтинг беш аз 25 медалро ба ватан оварданд. аз ҷумла Мансур Сабуров, Аҳмадҷон Наримонов, Ҷаҳонгир Амиршоев, бародарон Муҳаммад Шофеъ ва Муҳаммад Солеҳ Баротовҳо, Ҷаҳонгир Амиршоев, Фарҳоди Фаррух, Муҳаммад Сангинов ва Фирӯз Музаффарзода ба натиҷаҳои назаррас ноил шуданд. умед аст, ки сабқатҳои минбаъда чун солҳои қаблӣ ба дастпарварони Федератсия бароро комёбиро ба бор хоҳад овард.